Ассалому алайкум, бародари азиз, подписчикои гиромӣ, ҳама каса сози хубе тинҷӣ. Финал пага, бародари азиз, камри 6 оши чавашербача, 3 дона камри 6, 200 дона приз. Рафтем абзор. Бародари азиз, шерои нар, абзора тамошо карде, 3 дона камри 6 нигоҳ карде, чӣ намудан, чӣ халиян, гизалаи бадан. Якта камри 6 полни пул комплектация 2021. 2 донаи дига камри 6 сафед 2019-2018. Шерои нар, гарени мошинчакҳои гарени бадан, ана нигоҳ кунем бародари азиз. Кроми ана 3 дона камри 6, 200 дона призи дига. Чӣ призо? 500 000, 300 000, 200 000, 100 000, 50 000, 20 000, 10 000. Я бисёри дига асални конвертои ҳар хелам бардорад. 200 дона ровна приз, ана 3 дона мошин. Мошино фули фул гарени бад. Ана бародари азиз, шерои нар, хоҳиш ай ҳаматон ин ҳамин ҷашна расидем. Я лайк, я комент ва бародари азиз дар ҳамин комментари ман нигоҳ кунед, силкаи телеграмай. Телеграми ма бидроем бародарҷоно, ҳамаи маълумотҳо дар телеграми ма ҳастанд ва пуррагӣ. Инам хале тамошо кунед, гӯш кунед, роҳат кунед шербачо. Ана бародароиҷон, ана нигоҳ кунед, пага финал ҷанбаст бозӣ. Ана чӣ хеле ки шуморо ман ваъда карда будам бародари азиз, 20 дона айфони 15 прои XR бародари азиз. Ана кроми и айфонҳо 30 донаи дига конвертои пулӣ просто падарка. Ба хотире ки кадом нафарое ки бародарои ҷон ай инай бози камрио дар 2000 рубл билет мегиред, ҳам дар бозии айфонҳо иштирок мекунад, ҳам бародари азиз дар бозии ана камрио 2000 рубл. ҳозир ҳамин номерое ки дидести бародари азиз 2000 рубл мепартои шернар. ҳозир ҷош дар медрои чиптата қабул мекунӣ, бозира пага тамошо кунед, роҳат кишенад. ҳаракат кунед, дани время бародари азиз. Билет ҳастай, метавонед харидорӣ кунед. Нархи як дона билет 350 рубл. Кадом нафаре ки 1000 рубл мепартояд 3 дона билет мегирад. Кадом нафаре ки 2000 рубл мепартояд бародари азиз 6 дона айбози камрио билетон метан, як донаи дига айбози айфоно бародари азиз. Пага дар насиби чизе боша, оши ҷону чавабратима ҳаракат ка ҳозира худаш бидро инами номерода ҳам зберай, ҳам ватсапай, ҳам тинкофай бародари азиз. Душанбе сити дар кор боша, дар ватсап бинавис шербача, дар Душанбе сити инам хали 240 сомон мепартои, бо мегум тона ҳамаи бози айфоно билетон мерава, ҳамаи бози камрио билетон мерава. Мошинчара дестена гарени бад, фул комплектация. Хали комплектацияи бои оши чава шербача, насиби чава бародари азиз. 2000 рубл парто, пага дар ду бози иштирок. Рафтем билет харид.